Everybody trippy, yeah, we coming, yes, they're back. Yeah, we walking with the body bag full of cash. From a different rare, we raise it like a flag. Unapologetic. We gon' keep running it back, running it back, running it back. Running it back, running it back. And that's we gon' keep running it back, running it back, running it back. Running it back, running it back, running it back. Hey, 10 toes, I'ma never miss. Ман Турсунов Бахтиёр, сармураббии дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба санъати муғрибои омехта байни наврасон. Аз рӯзи 3 июн тамринҳои дастаҷамъона сар шуданд, ки дар як рӯз 2 маротиба мешавад ва ҳайати дастаи мунтахаб омодагии худро ба чемпионати ҷаҳон оид ба санъати муғрибои омехта, ки дар шаҳри Абу-Даби аввали моҳи август баргузор мегардад, Тоҷикистони азимро муаррифӣ мекунад. Соли 2022 ва 2023 дастаи мунтахаби мо дар ҷамъи медалҳо ҷойи сеюмро ишғол карда буд ва ин сол мо нақша дорем, ки дар чемпионати ҷаҳон дар 2024 ҷойи аввалро ишғол кунем. Айни ҳол дар як рӯз 2 маротиба тамрин карда истодаам ва мо 4 мураббиро ҷалб кардаем, ки аз намуди гӯштани тарзи озод, аз намуди кикбоксинг, аз намуди греплинг ва омодагии ҷисмонӣ, ки 4 мураббӣ бо варзишгарон кор мекунанд ва кӯшиш дорем, ки ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва аз ҷиҳати техникӣ дар ин 2 моҳ боз хубтар тайёр шавем ва рақобатҳои хуб нишон диҳем. ман Зайниддинов Исмоил тӯли 3 сол мешавад, ки дар збори таҷмаф машқ ва тамрин мекунам ва айни ҳол тайёрӣ ба чемпионати ҷаҳон дида истодаем ва машқҳои мо дар як рӯз 2 маротиба мебошад. Ман аз соли 2021 дар збори таҷмаф мебошам ва тӯли 3 бор мешавад дар чемпионати ҷаҳон иштирок карда истодам. Соли 2021 дар давлати Болгария шаҳри София баромад карда сазовори ҷойи 3 шудам ва соли 2022 дар Абу-Даби иштирок карда сазовори ҷойи 2 шудам ва соли 2023 бошад дар чемпионати ҷаҳон иштирок карда сазовори ҷойи 3 шудам. Айни ҳол бошад, мо дар пеш нақша мондагием, ки дар чемпионати ҷаҳон соли 2024 сазовори ҷойи аввал шавем. Ман Саидзода Муҳаммад, варзишгари дастаи мунтахаби Тоҷикистон мебошам, ки тӯли 3 сол мешавад дар дастаи таҷмаф машқу тамрин мекунем. Соли гузашта дар чемпионати ҷаҳон, ки оид ба санъати муҳорибаи омехта дар Шаҳри Муттаҳидаи Араб баргузор шуда буд, сазовори ҷойи аввал гаштам. ман Амруллои Амриддин бо тахаллуси Наруто дар мусобиқаи Абу-Даби дар соли 2022 ман ишғоли ҷойи 2-ро гирифтам ва манро афтода нашудам ва машқҳои худро боз ҳам бисёртар намуда ва ин сол дар соли 2024 ман ба мусобиқаи ҷоми раиси шаҳр иштирок намуда ҷойи аввалро ишғол намудам ва ҳамчунин дар мусобиқаи республикавии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҷойи аввалро ишғол намуда ва роҳхат ба мусобиқаи Абу-Даби, ки чемпионати ҷаҳон баргузор мегардад, роҳхат ёфтам. Ман дар варзишгоҳи таҷмаф тамрин намуда истодаам ва мо тими мунтахаб таҷмаф дастаҷамъона боварии комил дорем, ки дар мусобиқаи ҷоми ҷаҳон ҷойи аввалро ишғол менамоем. Тоҷикистон ба пеш!